боз як бори дигар салому дуруд дӯстон. Як хабари хуш баҳри мусофирон ва на он қадар. Парвози махсуси уралийский авиалайн ба Русия. Киё метавонанд парвоз кунанд? Хатсайрҳо ба се шаҳри Русия Сургут, Екатеринбург ва Новосибирск ба нақша гирифта шудаанд. Парвозҳо 30 апрел анҷом дода хоҳанд шуд. Ширкати ҳавоии русии уралийский авиалайн аз душанбе ба Русия парвозҳои махсус анҷом медиҳад. таври дафтари матбуоти ширкати ҳавоӣ хабар додааст, танҳо шаҳрвандони Русия метавонанд савори ҳавопаймо шаванд, ки дар Тоҷикистон дармондаанд. Парвоз аз душанбе ба Сургут ва Екатеринбург ба 30 апрел ба нақша гирифта шудааст. худи ҳамон рӯз хатсайри душанбе Новосибирск низ анҷом дода мешавад. ёдрас мешавем, мушкилии парвози шаҳрвандон ба ватанашон қариб ки дар тамоми кишварҳо ба миён омадааст. зеро бинобар чораҷоиҳои пешгирикунандаи коронавирус парвозҳо лағв гаштанд. чунончи шаҳрвандони Тоҷикистон дар фурудгоҳи Русия дармондаанд, интизори баргаштан ба ватананд. ду парвози дигар аз душанбе ба Акаба ва Москав ба 3 май ба нақша гирифта шудааст.